рафтане ёки омадани ҳастед ба авиакасаи ман муроҷиат ки номраи авиакасаи ман дар рӯи экрани имову шумо зам бизанед бо нархҳои арзон аз дигар фирмеро ширкатҳо авиакасҳо 10-15 то 20% скидка арзон билетҳоро пешоҳоди шумо мегардонем. бардоро фаромӯш накунед. зам бизанед ҳаматон ответ метавонем ҷавоб метавонем ҳамаша мефаҳмонам. дигар даши маълумоташ ба дар ватсапам ҳатман бинависед. ҳатман фикротонро бинависед. навора ба рӯсони худ падалиса кунед. салом бе поёни худро ба кулли мардум салом ба кулли мардум ғариб мерасонам. аз шумо эҳтиромна хоҳиш мекунам ки сразу дар канал обуна шавед ки видеоҳои ҷолиб бар шумо пешкаш кардем. дар навори имрӯза якмин мошини мо Daewoo Next мебошад. дар қарордод Абдураҳмони Ҷомӣ соли 1995 сол газ бензин кор мекунад. моторш 1.6 нарх бошад 16000 сомон. ҳуҷҷат солона надора мегӯяд. тамом дигар ягон камдӣ надорад. номрои соҳиб шахса номрои ватсап шаванед. занзда маълумоти бештар бо тариқи телефона соҳибаш гиред. як салом аз номи канал мо бирасонед. тамом 4 дар электропакета мега сидениё чихолош навзаге мега ягон камдӣ надора. мошина биё аз пеш бин савдо дар назди мошин гуфтага беҳуда занг назанед гуфтага кадом лиса будаӣ. мошини навбатии мо Opel Caravan мебошад. газ бензин кор мекунад. соли 1997 сол дар ҳолати беҳтарин қарордод нахадоя гашта сар мега. қарордод дар ноҳияи Қубодиён. ҳуҷҷат солона дора мега. як сола ҳуҷҷат. нарх бошад 28000 сомон мега. 4 баллон 100%. ягон камдӣ надора мега. савдо дар назди мошин беҳуда занг назанед гуфтага газ бензин кор мекунад. моторш 1.6. дӯстони азиз аз шумо хоҳиш мекунам кадом дар ютуб канал мо меҳмонад сразу аждад накунед лайк қиматбоҳоро аз мо дариқ надорад. комментария беҳтарин нависед. зангулача пахш кунед ки рӯз то рӯз видеоҳои ҷолиб бар шумо пешкаш кардем. аз наворҳои баъди наи мо бехабар намонед. 4 дар рӯшнояи коробкаш механика сидениёш латта ягон камдӣ надорад. дар ҳолати беҳтарин аст. занза маълумоти бештар бо тариқи телефона соҳибаш гиред. мегзарем ба қисми дигари мошини мо. мошини навбатии мо Opel Sedan мебошад. соли 1995 сол газ бензин кор мекунад. моторш 1.6 муфтага иваз мешавад ба ягон хатчбек. қарордод дар шаҳри Қурғонтепа. ҳуҷҷат солона дорад. номрои соҳибаш дар рӯи навор ҳастад. маълумоти бештар бо тариқи телефона соҳибаш гиред. нархша 21000 сомон мега. боз савдо дар назди мошин гуфтага беҳуда занг назанед гуфтаган. хаridori конкрет набошад биё гуфта аз номи каналита гап занам мега. скидка беҳтарин нам мекунем. гап аз зиёд намекунем. мегзарем ба қисми дигари мошинҳомон ки вақтам кам аст. мегзарем ба қисми дигари мошинҳомон. як бародарон дар комментария хоҳиш кард ки дар наворот камкам Chevrolet Lacetti-мон ина дар ин навор дута Lacetti ҳастад. бо диққат тамошо кун. Chevrolet Lacetti соли 2005 сол моторш 1.6 газ бензин кор мекунад. ҳуҷҷат солона дора мега. қарор дорад дар шаҳри Кӯллоб дар ҳолати беҳтарин қарор дора мега. чихолои сидениша навзаги мега. монитор дора мега. задни камера надорад. номрои соҳибаш дар рӯи навор ҳастад. бо диққат тамошо кун. аз номи канал мо салом расон. беҳад скидка арзон скидка мекунад. кадом мега аз номи каналита занза мега. номрош падарка мега. баъд гап аз зиёд намекунам. 4 та диска баллон нав дар ҳолати беҳтарин ина бо диққат тамошо кун. кондитсионер дора. печкашам кор мекунад. 4 та электропакет регулировка боковиёт ҳамаш қоидави кор мекунад. ягон камдӣ надора мега. фақат хаridori конкрет набиё мега. бо скидка конкрет намекунем мега. 4 дар электропакет мега. ягон камдӣ надорад. мошин тоза мега. мошин дасти химай просто залошидан фурӯхта истамош мега. аз мо хоҳиш кардем Chevrolet Lacetti-мон ина бари шумо Chevrolet Lacetti дар шаҳри Кӯллоб. бо тамошо кун. бо навори баъдина як та дига Chevrolet Lacetti дига ҳастад. ина рафтем ба дигар қисми мошинҳои навбатимон. гап аз зиёд намекунем. бо диққат тамошо кун. як лайк қиматбоҳоро бари меҳнатҳои мо дариқ надор. Zehirlenişe. Lag ne ona lohi. Bedrena video. Dast girik lohi like comment mone. мошини навбати мо мебошад Daewoo Lacetti.
моторш 1.8 газ бензин кор мекунад. ҳуҷҷат солона таъмировка 1 сола, нарх бошад 33000 сомон. қарордор дар шаҳри Куллуб. номрои ӯ соҳибаш дар рӯи наворатсия ватсап ам дорад. занза бо аз номи канали мо як салом расонем. беҳад скидка мекунад. 14 электропакета мега, задни камера, монитор, ҳамаш қоидави чотка кор мекунад мега. сиденияш латта транзита учо симат кардака мега. биен аз кадоми харидора мега я номрош бигира айкна бигарда мега. дигар тамом ҳамаш қоидавия мега. ягон камдӣ надора. 4 диска балон мега. 4 диска балон 100% мега. ягон камдӣ надора. просто залош ягем фурухтестамаш. номрои ватсап мо дар рӯи навор саршави видеода ҳаста. кадоми чизи маъқулаша дар ватсап муроҷиат кунам ва баъри ӯ пешкаш мекунем. як лайк қимат бора баъри хизмати мо дариқ надорем. шумо тамом чӣ хоҳиши кунем мо хоҳиши шумо иҷро мекунем. чи навбати мо Toyota Camry мебошад. соли 2003 Camry ягай, моториш 3 бензини холия газа вообще диагноза мега. ҳуҷҷат солона дора мега. қарор дорад дар шаҳри Куллуб. коробкаш автомат, нархш бошад 36000 сомон. боз савдо дар назди мошин гуфтаги муомила дора мега. савдо дар назди мошин. кадоме аз номи каналите зан зана бия харидорӣ кунад мега. номрои мошин падарка. номрои соҳибаш дар рӯи навор ҳаста. марҳамат занза аз номи канали мо як салом расон. рафта харидорӣ кун. беҳтарин мошина. мошина ганда арзон гуфтеса бародар срочно сум дар коштаги буда. чи проблема дора ку я аз номи канали мо зан занед ку қариб бародар я чахчахен чи проблема дошта боша. я ҳамсӯҳбат чен қатиш боз бародар он вақтшон хуштар меша. инам қисми моторш дар беҳтарин ҳолат. мотор талаб нест мега. хадавиш 100% нав мотор кадаги мега. мошин навбати мо аз стражино шуда кузови седан. моторш 1.8 газ бензин кор мекунад. солиш 2001 сол. ҳуҷҷат таъмировка 1 сола. қарор дорад дар шаҳри Куллуб. коробкаш автомат. нархш бошад 75000 сомон. номрои соҳибаш дар рӯи навор ҳаста. ватсап ам дорад. занза аз номи канали мо салом расон. беҳад скидка мекунад. савдо дар назди мошин гуфтага беҳуда занг назанед ки нороҳат нашем бародаро. савдо дар назди мошин фақат аз пеш биё савдо мекунем гуфтага беҳуда занг назан. мошин навбати мо Mercedes Benz мебошад 124. моторш моторш ДВД дискод 100% мега. солиш 1991 дар тоҷикистон ба филм як дона айтари. дизелаш қарор дорад дар шаҳри Куллуб. номрои соҳибаш дар рӯи навор ҳаста. ба филм ватсап ам дорад. занза аз номи канали мо як салом расонем. беҳтарин скидкарам мекунад. ҳуҷҷат таъмировка 1 сола мега. 14 электропакета кондитсионер кор мекунад. печкаш кор мекунад мега. мошин дар ҳолати беҳтарина мега. охи ягон камдӣ надора мега. фақат харидори конкретна биё аз пеш мошина бин ҳайк мега. баъд харидорӣ кун. беҳуда нороҳат монак мега. ина қисми даруни мошина бо диққат тамошо кун. конкретна ибад ки